Ассалому алайкум бардора, ҳама касатон зоин хубаен. Бардора имрӯз рӯза видеомон дар бораи сайти Linmax SS мерава. Дар ин сайт ман 2-3 бор шид видео кесам, сайт актив накор кеса. Имрӯз дар ин сайт вивод мекунем ва пополнит мекунем ва шумо дар давоми видео нишон медиҳам. Чиқар мебинем бародаро, дар баланси ман 366 рубл ҳастай. Ман уже 998 рубл дар ин сайт вивод кардагиам. 720 рубл пополнит кардагиам. ҳозир бо 366 рубли дигар вивод мекунем. Барои вивод кардан бардора инҷа вивод меҷиқем. ина чихел десе ман дар TZ дар Payer вивод кардагиам. ина 240 185 60 155 100 ҳамаш вивод шидагиам бардора. ҳозир бо ин сайт дар Payer кашидаам вивод мекунем. интихоб мекунем Payer. ҳамаи суммона 366 рубла вивод мекунем бардора. Выплата успешно подтверждена. Проверьте баланс кошелька мегӯяд. ина мебинем успешно шид. медурем баланси Payer-мона мебинем. чихел дидем бародаро. ина ҳозир мебинем. комиссияш 362 рубл омад гузашт. ина ами ҳозир ина нав гузашт ами пул 9 декабр. ана ҳозир бародаро медурем тарзи пополнишаш уда бо ишо метавон абрада дар сайт бо пополнит мекунем. бародаро чихел дидеса ина депозитҳои ма қилб шид. ма барои ҳамун сума вивод кардам. ай шумо иҷдод кунед депозитон қилб шавад ба сум пополнит кунед ва вивод кунед. 2-3 та депозит рӯи ҳам накунед ки қилбтон накунад бародаро. ина ай сайт на ҳол пополнит мекунед. ами якумш интихоб кунед. Payer интихоб кунед. 360 рубл ҳои пополнит мекунед. 360 рубл. дале ина номерро бародаро копировать мекунем. осона ка ба Payer. касе Payer надора бародаро силкаша мебинем бидурен скачат кунед ва сум вивод кунед ва кор кунед ай сайтҳои инвеститсионӣ ва дигар сайтҳо. бисёри сайтҳои пулкоркунӣ ба ҳамин сайт Payer ҳам пополнитиш мекунед ҳам виводиш мекунед бародаро. барои ҳамон шумо дар ҳамин сайт Payer саве метавонед бидурен кор кунед бародаро. ҳозир дар Payer интихоб мекунем. инҷа номерои копировать кардагимон аст. вставит мекунем. вставит 360 рубла мегирем. инҷа комиссияш чанд қайд шавад бародаро. 361 мешавад. мегзаронем. ина 360 рубл гузашт. ина медурем инҷа айдиша копировать мекунем бародаро. ина айдиша копировать кардем. ина инҷа вставит мекунем. пополнит меҷиқем. чихел дидем депозити маҳушид. ҳоло медурем депозитҳо мебинем. депозит ина 360 рубл актив мешид бародаро. бародаро ҳаматон ба совет метавонед бидурен ай сайт кор кунед. сайт беҳад сайти хуба ба ҳама вивод мекунад ва ба шумо рӯзи хуб ва коркунӣ ба муваффақият ба шумо бародаро. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳаматон.